Бардор омада, салом алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Дар комментариҳо бисёр ман мебинам дар ҳамаи каналҳо хоҳишмандо барои блогерӣ бисёр шидистанд. Марҳамат бародаро, и хеле саволое ки мақсад шумо дар комментария менависен, ака фалон кора чӣ хел мекунӣ, и кора чӣ хел мекунӣ блогери сӯса. И хеле саволи нестае ки мақсад ман дар комментария бидурам ура бифаҳмонам. Бисёр саволҳое ҳастае ки дар бораи конкретни гап задан дар кора. Як хел савол нестае, як одам нестае. барои ҳамин ман як хулосаи дам омадам ки биёин ира кора камтара бо баақлонатарак мекунем. шумо метавонед ки дар ҷанговарои дӯстдоштаи худтон ё ин ки ягон намуди бозингар агар мухлис бошен, метавонед ставка кунед, сум кор кунед. ссилкаш барои гузаштан ба бозӣ дар комментарияи видео закрепит кардагӣ. касе ки хоҳиши блогер шидан дорад ё ки блогер айдани момент дар рафти блогерӣ уда савол ба миён меяд. чӣ хел саволое ки дар комментариҳо мепурсен, инами хел саволото на мақсад ма дар поёни видео ссилка мемонам дар описания. медорен дар ҳамон видео дар комментарияи ҳамон видео менависен саволотона подробно хушрӯ чӣ саволе ки дорен. ма видео оянда номаълум ход дар ин канал мешавад, ход дар канали S Шарипов Life номаълум не ки аниқ дар якташ мешавад. подробно ҳамаи саволотона менависен. ма отдельни видео мекунам, подробно хушрӯ аялав дар саволотон ҷавоб мегардонам, барое ки саволои шуморо ма дар комментария мақсад неудобно ответ додан. дар ин видео комментария наменависен. ссилкаи дар описания мемонам, ба ҳамон ссилка медороен, дар ҳамон видео менависен комментариҳоро ва нигоҳ кунед ки дар канал обуна шидагӣ бошем брат. фақат ма дар саволҳои подписчиком ҷавоб медам. ма бегонода кор надорам. ва бардора мехоҳам якбора дар ҳамин видео як чизи дигара бигӯм ки саволе ки бештар мепурсанд дар комментария, ака блогер шиданиям чӣ хели канал букушам. бале бардор, агар ҳамин савол бо омадак дар ҳамин комментария, ма видеои дига да нишон метаму, не ки пеша нишон додам. ма як чӣ мехоҳам бигӯм ки бародаро, вақте ки просто як канали оддира ту сохта наметонӣ, ту да ой как қинай далши каналта пеш бурдан. барои чӣ ки агар муқоиса кунем, мисол ту блогер шиданию канала сохта натонистистаи, и ба мисли ҳамун боғбоние ки боғ мекуна, намедона ки дар боғ барои алафшиноние ё ки барои усталбашинонӣ. фаҳмидед бардор? бале ҳозир бисёре шумо мегӯянд ки ягон кас шиками очаш олим таваллуд нашидае. бале бародаро, не ки канал сохтан дар ин гап дар гон грамм дахл надорад. барои чӣ ки канал сохтан неми охир чӣ бигӯм айна слишком кори ҳамада кори оддӣ дар блогерӣ, и сохтани канала серьёзнаш бад сар мешавад. ман просто наметавонам тасаввур кунам ки блогере ки канал сохта наметавона, оянда канала чӣ хели пеш мебарад. реально брато, барои чӣ гапа ман гуфтесам? барое ки одаме ки соображат намекуна ки дар YouTube бизана как создать канал, одам пага чӣ хел канала пеш мебарад. ана иҷай гап. бале ҳеҷ кашками очаш олим набаромадай, та пеш худа наметавонӣ дониста ки чӣ хел канал бисозӣ. не ки нами комментария ки ту дар видеои ман нависондаиста, нами аккаунти гугли тай, ту просто дар ҳамон медорой меҷиқи создать канал. тамом. яъне ки ту уже аккаунт дорӣ. первый шаг ты уже кардагӣ. асри информатсионияи YouTube худаш и беҳтарин чизае ки ту саволам метии, ҳастай каналҳои русӣ ки фақат дар бораи каналсозию каналпешбарӣ видео мекунанд. просто бинавис как создать канал дар YouTube. мебурояд миллиарда видео подробно нишон додагиай. а ту мегӯӣ ман русиро намефаҳмам, чӣ хел пака канала пеш мебарӣ? дар YouTube чизои YouTube ҳамаш русия перевод тоҷикӣ надорад. хай бардорон ям хеле чӣ саволе ки дорен оиди блогерӣ, ссилка дар описанияи видео ҳастай, видеои ссилкаш медорен дар ҳамон видео, дар анамон видео менависен саволотона ва нигоҳ кунед ки дар канал обуна шидагӣ бошен. бегонода ма кор надорам, бо гуфтам. фақат ма кор мекунам подписчикои хидматӣ.